ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯзоид як кори хайри ҷанговар ба шумо видеоролик омода кардем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки мо дар видеоҳои пештара қайд карда будем, айни ҳол модар яке аз ҷанговарони Pop MMA Камил Карате бемор шудааст ва барои табобат ва ҷарроҳӣ кардан пули зиёд лозим аст. аз ҳамин хотир Камил Карате чанд рӯз пеш дар ташкилоти Hardcore MMA муҳорибаи худро гузаронд. абзори ин ҷангро аз ссилкаи дар экран пайдо шуда дар омада тамошо кунед. маҳз дар ана ҳамин турнир яке аз ҷангаварони дигар Нурланбек Марсел аз кишвари Қирғизистон бо Григорий Беляев муҳорибаи худро баргузор карда буд ва дар раунди дуюм бо усули буғӣ кардани по Нурланбек Марсел ғалабаро ба даст оварда буд. баъди ғалаба Нурланбек миннатдории худашро ба устостону мураббиёни худ баён кард. пас аз ин бошад Нурланбек гуфт ки мехоҳад муҳорибаи худро бо Саймумин Мадиев дар ана ҳамин ташкилот баргузор кунад. оиди пулҳои коркардаи худ бошад Нурланбек гуфт ки дар ин ҷо як ҷанговар аст, бародари ман Камил Карате. нисфи пули коркардаи маро ба Камил равон кунед, чунки айни ҳол модари ӯ бемор мебошад. албатта дӯстон, ин хислати мардонагӣ ва ҷасурии Нурланбекро дида мо хостем ба шумо як видеоролик пешкаш кунем. баъдан ҷанговари тоҷик бародари худамон Камил Карате миннатдории худашро ба Нурланбек баён карда чунин гуфт: ман ба ӯ гуфтам ки интихоб дар дасти туст, ту метавонӣ гонорари коркардаи худатро ба худат монӣ. аммо ӯ дар ҷавоб гуфт ки мехоҳад тақсим кунад ва нисфашро барои тавбати модари ман мебахшад. ҳамчунин боз Қамариддин қайд кард ки хислати Нурланбек Марсел метавонад ҳолати шадиди ду истиқоматкунандагони деҳаи дар назди сарҳад қарор доштаро орому осоишта гардонад. хотиррасон мекунам ки то ҳол шумо метавонед дар рақамҳои дар экран пайдо шуда дастёрии худро ба модари Камил Карате расонед. аз ҳамин хотир дӯстон, ба мушкилии Камил Карате дастгирӣ карданро фаромӯш насозед. ҳатман кӯмак кунед. хуб дӯстон, ин буд видеоролики имрӯза. ба шабакаи мо обуна шавед, чунки ба наздикии абзори конференсияи Саймумин Мадиев пешкаши шумо мегардад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.